дӯстони азиз, суруд гӯш кардем аз Lil Nas X ва акнун соати дуввуми барномаи роҳатбар оғоз мегардад. Дар назди мо қарор дорад албатта размовари маъруфи тоҷик дар варзиши муҳорибаҳои омехта дар лигаи UFC. меҳмони имрӯзаи мо чӣ тавре ки Брюс Баффер мегӯяд, Муин Таҷи Гафуров. дӯстони азиз, хуш омадед. Салому алайкум. ҳиссиёт чӣ гуна аст? ҳиссиёт ҳама вақт хурсанд, хеле хуб. саломат бошед. рӯяи болида эҳсос мекунед ё не? ҳама вақт. саломат бошед. хӯроки нисфирӯзӣ аллакай истеъмол кардед? ман фикр мекунам ки чихел баъди намоз хоб мекунам, хӯроки нисфирӯзӣ намехӯрам. ин парҳезии шумост? бале. вау, беҳтарин, бисёр хуб. ман ҳам бояд инро таҷриба кунам, чунончи бо шиками калон он қадар ҳам ба фикрам хуб нест. лекин кофе мехӯрем. қаҳва рӯзона? рӯзона. бо шакар, бешакар? бешакар, дар як рӯз ду бор. дар як рӯз ду маротиба? пеш аз тамрин. пеш аз тамрин, баъди тамрин? не, пеш аз машқ. пеш аз машқ. машқҳо яъне дар як рӯз ду маротиба сурат мегиранд? бале. саҳар ва бегоҳ? саҳар ва бегоҳ. дар дигар вақтҳо ба кадом корҳо машғул мешавед? дигар вақтҳо як вақт шитам бо хонагиҳо, бисёр вақт бозӣ бо сони. беҳтарин. яъне бубинед ки варзишгари касбӣ будан чи аст ки ҳатто нишастан бо аъзоёни оила ин аллакай як вақтгузаронии ҷолиб ҳисоб мешавад. беҳтарин, саломат бошед. ин воқеан ҳам арзандаи таҳсин офаринҳост. медонед, мо рости суҳбатро чунон як тез оғоз кардем ба монанди гӯё ки дар дохили октагон бошем. аммо ман дигар масъаларо пурсида мехостам. субҳи шумо чӣ тавр оғоз меёбад? аз соати чанд оғоз меёбад? чихел мо фикр мекунем ки шабу рӯз барои ман як хела. ҷиддӣ? бале. яъне мешавад рӯзҳое ки аз хоб дер мехезед ва ба тамрингоҳ, яъне ба машқ дер меравед, ва мешаванд рӯзҳое ки умуман барвақт соати 4 аз хоб мехезед? бале, ман бисёр вақт мегӯям ки хеле барвақт мехезам, хеле барвақт мехезам. аммо чихел гум ва тамрингоҳ дер рафтан редка мешавад. яъне одатан барвақт сари вақт меравед. ва дер гуфта шумо чиро мефаҳмед? яъне 1 соат дер мекунед? не, 10 минут 20 минут, зиёд 20 минут. яъне инҷо акнун ба истилоҳ дисциплина ё ки интизом то чӣ андоза баланд аст ки дер кардан то 20 дақиқа, ин ба фикрам масъулияти сатҳи баланд аст. баъд аз 20 минут фикр мекунам ки машқ наравам хубтар аст. вау, яъне инро бояд ҳар яке мо ба фикрам эҳсос кунем. тамринҳои шумо дар як рӯз аз чанд соат иборатанд? пеш айбой фикр мекунам ки қариб 5 соат. як вақт ки агар ки расписание хато кунем 6 соат. ин қабл аз рақобат, қабл аз разм аст. ва дар рӯзҳои оддӣ бошад чанд соат? баъд аз бои 2 ҳафта мисол духтур чизо мегузарӣ 2 соати тамрин кунем хуб аст, лекин 4 соат. 4 соат. ва дар чунин рӯзҳо, яъне 4 моҳ қабл аз рақобат бошад, 4 моҳ қабл аз разм бошад, 4 моҳ амиқи рафтан мегирад. яъне ҳамон 4 соат ин бале. мӯътадил аст. 4 соат сурат мегирад. бисёр хуб. ва чунин як сол, агар махфӣ набошад, машқҳои шумо аз кадом қисматҳо иборатанд? ман ба шумо як таҷрибаи худро мегам. мо дар як толор ба машғули кроссфит будем ва як ҳам шахсе ки бо мо машқ мекард, тамрин мекард, ӯ мегуфт як рӯз моан ба гӯштин меравам, як рӯз дигар ба кроссфит меравам, як рӯз дигар ба дигар тамрингоҳ меравам. шумо чӣ реҷа доред дар ин масъала? ман ҳама вақт дар як зал машқ мекунам, фикр мекунам ки барои ман ҳамаи хуб аст. дар зали мо ҳамаи чи аст, маълимои мо ҳама тарафа хуб ҳастанд. бо вуҷуда бародарое ки мебиёнд, як хелаш боксёр аст, як хелаш гӯштингир аст, мо бо ҳавоё тамрин мекунем як ҷоя. яъне як такмили ихтисос мешавад. ҳам намояндагон, мутахассисон аз ҳамаи риштаҳои варзиш ҳастанд, метавонед бо онҳо кор кунед. ва шумо ҳам бо ҳамаи онҳо кор кардан яъне вақт меёбед ё чӣ тавр ман сурат мегирад? бале, мо чихел гум машқ спарринги мо 5 минутӣ аст. метавонем ки бо 5 минут бо гӯштингир гӯштин кунем, метавонем 5 минут бо боксёр бокс кунем, бо каратист 5 минут дига карате кунем. ин шумо дар бораи реҷаи якрӯза гуфта истодаед? бале,
дар як рӯз дар ҳамин 2 соате ки рӯзи спарринг аст дар он рӯз бо рӯзе ки ҳаст мо графикро мондагем рӯзҳои мисол душанбе мо фақат ёд мегирем чизоро приёморо ҳама чиза ёд мегирем ва рӯзи чоршанбе рӯзи гӯштин аст рӯзи сешанбе панҷшанбе рӯзи спарринг аст бо ин рӯз ҷумъа меравем рӯзе ки мисол гӯштин мегирем ягон чи аз муаллим ёд мегирем. дар маҷмӯъ яъне шумо ҳамчун шахсе ки таҷрибаи самборо доред уман рӯзҳои гӯштинро дӯст медоред ба фикрам ҳамин не? Бале. Бисёр хуб аст. Ва дар мавриди дигар масъала ман пурсидан мехостам, Муҳаммад Наимов дар Денвер истиқомат мекард, дар Колорадо. Ҷои истиқомат ва тамрини шумо дар куҷост? ҳозир агар аз Тоҷикистон берун дар Лас-Вегас аст. Дар Лас-Вегас. Ҳам машқ, ҳам тамрин, ҳамаш дар ҳамон ҷо аст? Бале. Беҳтарин. Зали Syndicate дар он ҷо. дар он ҷо бо кадом размоварони маъруф машқ мекунед? дар он ҷо бисёр ҳастанд. Мераб Раишвили бо Брендон Уэйнс хеле бисёр ҳастанд. номи англисӣ. Бисёр аҷиб. Аммо ман хато накунам, Мераб Валишвили ин ҳамон вазни мувофиқи шумост. Бале. Яъне ин мазарат, яъне ин ҳамон шахсест ки чӣ тавре ки дар бозиҳои компютерӣ мешавад, ҳамаи рақибонро агар мағлуб кунед, маҳз ба Валишвили мебиёед. боре ҳам дар ин масъала бо суҳбат кардаед, шояд ҳаҷву ханда будан дар ин мавзӯъ, ҳаминро ма фаҳмидан мехостам. мо бо Мераб аз 2015 шинос ҳастем. хеле инсони хуб аст ва мо ҳама вақт шӯхӣ мекунем. вақте ки якум бор ма бо UFC бояд ки медаромадам дар он ҷо мо бо Мераб якҷо будем. ман фақат мегуфтам Мераб агар ки соперникто ягон травма гира ман бо ту файт мекунам. ман муқобили ту ба майдон меоям. Бисёр аҷиб. мегуфт хеле хуб як спарринги дига дар байни халқ. бисёр хуб мешавад. Яъне гуфтан мумкин аст ки дар ин 9 соле ки шумо шинос ҳастед, якҷоя тамрин мекунед, аллакай усулҳои ӯро омӯхтаед, шояд ҷойҳои заифи ӯро аллакай медонед. ин чиз дар ҳама спортсменто фикр мекунам ҳаст. ман чӣ гӯям ҳамчун инсон намехоҳам ки бо вай дар мусобиқа баромад кунам, барои ки мо уҷаи ҳамдигарро хеле хуб медонем ки дар ки ҷо мақсад чӣ хеле аст. Хуб аст ки тарафҳои хуб дорад, тарафҳои заифӣ дорад. Ва дар маҷмӯъ аллакай гуфтам мумкин аст шумо шахсони нону намак хӯрда ҳастед ба халқ. беҳтарин. Ва медонед суолҳоро аз шунавандагон мехостам фаромӯш накунем. Инҷо ба мо шунаванда менависад Сомон, ӯ мегӯяд мехостам ба мо ин як суоле бидиҳам. Оё дар ташкилоти UFC мехоҳед ки чемпион шавед? иншоаллоҳ. ман фикр мекунам ки ҳама варзишгар ин чизро мехоҳад. беҳтарин. воқеан ҳам ба шумо муваффақият хоҳонем. мо бовар дорем ки ба орзуи худ мерасед. ва инҷо суол аз Набиҷон, ӯ мегӯяд ки аз шаҳри Истарафшан ба мо менависад. ташаккури зиёд, ин бисёр хуб аст. ва албатта суоли ӯ чунин аст: дар UFC чанд маротиба муҳориба карданиед? ин бисёр як суоли аҷибест ки мо ҳам дар рафти барнома пурсон мешавем онро. ҳозир ман сета кардам. фикр мекунам ки ҳаракат бо бештар кунем. вақте ки сазовори камарбанд шавем, чемпион шавем, баъд аз он бо фикр мекунем. бисёр хуб. Ва як суоли дигар, соли 2020 шумо шартнома бо UFC ба имзо расонидед, аммо ширкати One FC монеа шуд барои ҳамкории шумо бо UFC. Ва соли 2023 қабл аз гузариш ба UFC бо чунин мушкилиҳо рӯбарӯ шудед ё на? яъне соли гузаштаро дар назар дорам. 2019 контракт чизро гирифтем, аммо One FC нахост. намедонам дар шартнома чӣ буд ки ман ягон бор худам надида будам. фикр мекунам ки мушкилӣ хеле бисёр шуд баъд аз вай. но бо ҳама пашт сар шуд, ҳама хуб асозид. яъне соли 2023 чунин мушкилиҳоро надидед, вақте ки бори дигар бо UFC омадед ва аллакай аввалин ғалабаро ба даст овардед, агар дар хотир дошта бошед? ман ду бор баъд аз шикаст дар Dana White Series, ду бор дар LFA, як организация амрикоӣ файт кардам, дар он ҷо чемпион шудам. баъд аз он контракт UFC гирифтам. яъне он ҷо дигар ягон суол нашуд ба фикрам. бале. саломат бошед. дар се рақобат чӣ тавре ки ҳамагон медонанд ва умуман дар сомонаи расмии UFC нашр шудааст, шумо танҳо як маротиба мағлуб гардидед. Канг ва Кастанедаро мағлуб намудед ва Саид Нурмагомедов шуморо мағлуб намуд. дар рақобат бо Нурмагомедов ба фикри шумо ғайри хатогиҳои техникӣ боз чӣ сабаб гардид ки дар ин рақобат шикаст хӯрдед? шояд ягон беморӣ буд, чизеро истеъмол кардед ки дар рафти бозии худро ноговор эҳсос кардед? фикрам ҳамон навори Муҳаммад Наимовро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ёд доред? мазам набуд агар тамошо карда бошед. ва
дар ду бой яка дар ду бой мағлуб шудум. Хеле якум бойш хеле хатогиёи калон буд. Аз рӯи аввал мағлуб шудем. Дуюм боям фикр мекунам ки ҳамаи хатогиҳое ки пай дар пай шуд ҳамеро ду бор такрор кардем. ҳамон ду хатогиҳо сахт ду бор такрор кардем. Хай мисол худованд рӯзи набудай. ҳаракат кардем дар ин бой хеле ҳамаи хатогиҳоро исправит кунем, тоза кунем. Мисол ҳамаро тоза кунем ки дар бои оянда дига хато накунем. як масъала барои муайян кардан. дар се рақобат шумо танҳо як галаба доред. Бале. ман дар сомона ё дар сомонаи расмии UFC ғалат аст ё ман инҷо хато мекунам ва шумо кангро мағлуб намудед. ҳамин тавр ҳаст? Кастанедаро чӣ? Кастанеда хеле якчанд зарбаҳои хато задем, ач поинтора гирифтан, ачкора гирифтан. холҳоро гирифтан, дуруст. Чунончи ман ҳамон рақобатро ҳам тамошо кардам, бисёр аҷиб сурат гирифт. Ва ростӣ миёни ин се рақобат барои ман бештар, шояд барои аксар мухлисон ҳам рақобат бо Нурмагомедов буд, Саид Нурмагомедов. Хусусан ин рақобат барои шумо, яъне ба фикри шумо чӣ хатоҳои буданд маҳз дар ҳамин рақобат? Дар ин рақобат хатоиҳо хеле чӣ мегӯянд? Аз тарафи секундантҳо, аз тарафи мисол муаллимо чизо шуд ин хатогӣ. Лекин дар он ҳашкунҷа ки ман ҳастам, ман фикр мекунам ки ман ин хатогиро ман наметавонам дар секунданту дар чизоям гӯям, дар муаллиму дар чизоям гӯям ки ваё хато кардан. Он хатоги ай худ ман ки мисол ма бояд дар он ҷо коре ки худам мекардам, бо аввал ҳаваи корро мекардам. баъд ба тавсияҳои онҳо гӯш медодед? Бале. ба фикри шумо яъне чӣ тавсияи нодурусте пешниҳод кардан онҳо ба шумо? фикр мекунам ки ҳамоқе шуду, бале уже ӯ чизе ки рафт байро мо уже мепӯшонем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки чизои нав кушоем. воқеан ҳам дуруст. Ташаккур мегӯем ба шумо ва дӯстони азиз, мегзарем ба суоли навбатӣ. Ва бовар дорам ки медонед як рӯз аз хоб хеста дар шабакаи твиттери ё ин ки ҳозира X ба Дана Вайт чунин як паёмаке равон мекунед, менависед ки ман рақиб аз панҷгонаи аввал мехоҳам, аммо гап сари он аст ки дар вазни шумо рақибони пурқувват ҷамъ омаданд. Чемпион Шон Омели, Мераб Двалишвили дӯсти шумо, Кори Сандаган, Пётр Ян, Марлон Вера, Ҳенри Сехудо қарор доранд. ба фикри шумо ҳоло шумо барои рақобат бо хусусан ҳамин размкорони зикршуда омода ҳастед ё не? Хайр уже ҳама дидестан, ҳама уже ин чиз дар Инстаграм дар ҳама чиз аст. Ма ба як нафаре ки тамрин мекунам ки вай дар он ҷо рақами як ҳаст, Мераб Двалишвили. воқеан уже ин чиз ба гуфтан намешавад. Не ки ман фикр мекунам ки ман чем ба даҳаниро суҳбат кунам, ин хуб нест. Ман нишон диям хуб аст. вақте ки соати омад ман мехоҳам нишон диям, ҳамчун барои давлат, ҳамчун барои балечко, барои бародаро нишон диям ки ман то чӣ дараҷа тайёр ҳастам ва сазовори чӣ ҳастам. воқеан ҳам албатта мо мухлисон дар якҷоягӣ бо шумо хоҳем буд дар ҳама вақту сония, дар ҳама он лаҳзаҳои муҳим ки албатта он ҷо эҳтиёҷ барои мо мухлисон мешавад. ва як масъалаи дигар акнун пурсидан мехостем, агар яъне шумо акнун дар ин қадар солҳо, аллакай ман хато накардам 10 сол мешавад ки дар амрико истиқомат мекунед, ҳамин тавр аст? Не, ман фақат мерам, мебиём, тамрин мекунам дар онҷо, мебиём, аммо яъне дар 3 сол дар онҷо истодам. хеле 3 сол. яъне дар маҷмӯъ агар гирем, рафтан омаданро яъне ба назар нагирем, гуфтан мумкин аст ки шумо 10 сол дар онҷо истиқомат мекунед. Бале. яъне як чӣ тавр гӯем, фикрронӣ каме тағйир меёбад ва уман андеша каме уман ҳамсӯҳбатҳо дигар мешаванд, фикрронӣ тағйир меёбад. инро пурсидан мехостам ки агар ҷанговари UFC марди ҷасур бошад, ба фикри шумо бо ӯ иҷозат аст то ин ки мӯйҳояш ранга бошанд? Не, ранга хеле чиз безив аст. аммо ҳозир дар ин давру замон не. фикр мекунам ки пеш ин чизро мисол ба бадии одамо нигоҳ намекардан. ҳозир ҳама чиз дар рӯи шод ҳама медибинад, барои ба бадии чизо ки ҳозир нигоҳ мекунанд барои вай мумкин нест ин корро. яъне ман дар назар дорам Шон Омелиро ки мисол размовари пурқувват аст, як маротибаи қаҳрамон ҳам шуд, аммо яъне чунин ин акнун кори ӯ аст ба ҳар нав, вале ман шумо онро қабул доред ё ин ки на фикри шуморо фаҳмидан мехостем? Не, агар ки вай таваллуд мешид бо мӯҳои ранга, ин дигар чӣ буд.
лекин вай ба моҳи ранга таваллуд нашудааст. واقعا اکنون آن چیزی که شما میگید ما دیگر بحث کردن نمیتونیم. در مسئله مادی کمی صحبت میکنیم. در یک از صحبت ها نورالله علیف گفته بود که شرطنامه با UFC با مدت 4 رقابت به امضا رسانیده میشد و در صورت هنرنمای خوب این قرارداد البته تمدید میشد. شما لکه 3 رقابت در UFC انجام دادید. اینجا کنون برمیگردیم به سوال همون شنونده. روبرت UFC با شما لکه شرطنامه نو پیشنهاد کرد یا اینکه اونها در انتظار رقابت چهارمند؟ ما حوزی چه بگم، ما از پشتی همه چیز روز نیستم. حوزیرش ما فکر میکنم تمرین کنم. برای ما فرق ندارد اگر که یک رقابت دیگه گوام با خوبتر است برای ما، یا که کنترکتی نوانتیان. لیکن با فکری ما میکنم که ما ممکن که پیشنهاد کنم کنترکتی نوانت. ما حقیقت فکر میکنم این چون یک حسیات است. بله. اما به هر نوع در رقابت نوبتی شما یعنی خوب آمادگی میبینید، تنها در اندیشه غلبه میشید به نظر. چیزی که ما در شبکه‌های اجتماعی در اینستاگرام شما میبینیم در اونجا معلوماتی هم نشر نشده است. بلوگران در این رشته با مانند بردین جلالов، مرادعلی تشایف، دیگر بلوگران در رشته محاربه‌های آمیخته چیزی هم نگفتند و شاید که ما حالا در استودیوی عزیز پلوس چنین یک معلوماتی به قول اکسکلوزیوی میفهمیم میشنویم در مورد رقیب آینده شما. رقیب آینده ولی چیز عمیق نیست که شما در این مسئله خوب صحبت کردید. شاید با شخص نزدیکی خود احتام خوکیروف الکی مکالمه داره در مورد رقیب آینده خود. یگان فکرها هستند شاید در وستی من خیلی رقیبای بسیار هستند، اما من یکم بار خواستم منیجر رو گفتم که چی فکر داری بعد از پابه گفتم چی فکر داری که من برگردم با امریکا تمرین رو سخپم. یگان نفر دیگر در شهر ابوظبی که با نزدیکی یگان UFC فاینال لاس وگاس باشد ما برگردم با برآمد کنم. اما منیجر ما گفت که نه برگرد خونه، کمتر دم گیر، استراحت کو، بعد صحبت میکنیم. منیجر اساسی که در خانه اون منیجر رو در نظر منیجر در امریکا. سلامت باشید. خودرسان کرده میتونید منیجر شما چی نام داشت؟ فریدسن پایشاو، اون برزیلی است، در شهر امریکای لاس وگاس زندگی میکنه. بهترین فریدسن پایشاو. البته ما طریق شبکه‌های اجتماعی این معلومات رو دیده بودیم. راستی کمی حتی پریشان هم شدم، معذرت میخوام. و اینجا یک معلوماتی دیگر در مورد سرپرست کمی صحبت میکنیم. رقیب نیو هموطنی ما محمد نعیمов در یکی از صحبت‌ها گفته بود که یکی از یعنی سرپرستانی او، البته این یک صاحبکاری داغستانی است اگر خطا نکنم و او با عموما فعالیتی او این همون ترک است ماشین‌های بارکش در امریکا. وقتی که محمد نعیمов را دستگیری میکند حتی خواهش هم نمیکند، چون این یک فشار هم نیست که در اینستاگرام این نوار رو نشر کنی یا که در بعضی از جایها در مورد فعالیت صاحبکاری من معلومات بده. و اکنون می‌خواستیم در مورد شما پرسان شویم که کی به شما کمک میکند و در مسئله همکاریتون شاید کمی مفصل‌تر معلومات پیشنهاد میکردید. من از سال پیش تا حوزی مثال اگر که شما شنوسید هم ورزشگر بود، حوزی خیلی بود تمرین میکنه لیکن دیگه برآمد نمیکنه. ظهور نور محمد ما را دستگیری میکنند و اکای شروع دستگیر میکنه، ولی من یکون سرپرست دیگه ندارم. فهمم. یعنی البته چنین شخصان که شما رو دستگیری کنند من باوری دارم که فعالیت شما همینطور هم خوب صورت میگیرد و باوری دارم که شاید دیگر احتیاج هم نیست که دیگران رو جلب کردن. همینطور نیست؟ نه باشن از دیگر طرف خوب بشه. اکنون میتونن همکاری کنن البته با شما. سلامت باشید. تشکر زیاد میگیم و میگذاریم با سوال نوبتی در مورد همکاری با شرکت مارکتینگی متالیون پرو کمی معلومات میدی اگر میدادید خوب میشد. متالیون پرو؟ متالیون پرو همون شرکت مارکتینگی که به نظر من اونجا یعنی صاحبکاران از گرجستان جمع آمدند و کانتنت آماده میکنن. کلانی باید دوستی من است. من خواستم که وای یاردم تیم او را همین چیز رو می‌خواست. من خواست که در من یاردم تید برای من سرپرست جمع کند
он ҳам маркетинги ҳаст, сарпараст ҷамъкунӣ аст. фаҳмо. бисёр файтерое ки ҳастанд дар он ҷо, ҳама файтерои номдор монанди Алҷамин, Мераб, бисёр номҳои машҳур. ва дар он феҳрист номи Муин Ғафуров. бале, дар он ҷо. бисёр хуб. ва дар мавриди ҳамкорӣ, агар ман хато накунам, яъне гӯем ҳамватанони мо низ дар Амрико чунин як ширкати маркетингии худро омода карданд, ҳатто наворҳои аудиоӣ ва видеоӣ ҳам омода мекарданд. Онҳо, агар хато накунам, бо Нурулло Алиев ҳамкорӣ мекарданд. Шумо дар мавриди фаъолияти онҳо шунида будед ё на ва чаро бо онҳо ҳамкорӣ накардед? Ки ҳастам? ман дар мавриди яъне номи ширкати онҳо чизе ҳам яъне маълумот пайдо накардам, аммо онҳо яъне ҳамкорӣ мекарданд. Чунин як намедонам. яъне шумо худ маълумот надоштед дар мавриди фаъолияти онҳо? фикр мекунам як нафар буд, аммо хеле мисол чизе хато мегуфт. бовои ҳамкорӣ кардан хуб набуд, ояндаи хуб набуд ба фикри ман. дар маҷмӯъ мехостам фаҳмам ки аз сарояндагони тоҷик дар маҷмӯъ кадом сарояндагонро гӯш мекунед? ман бисёр чӣ гӯям, ман ҳамаша гӯш мекунам. ман ягон бор вибр кардан натонистам. яъне дар плейлистро ба истилоҳ дар телефони худ мегузоред, кадом шахсе ки яъне гузарад. Рэп ҳаст миёни онҳо? бале, бисёр аст. бародарои ман мисол барон. агар хато накунам, Муҳаммад Наимов бештар ба 84-ро гӯш мекард. Он репсарое ки ҳатто корномаи касбии худро ҳамчун репсаро, мусиқачӣ ба анҷом расонидааст, ҷамъбаст кардааст. ман мисол мо қатъи берӯз барон қатъи яке барон қатъи мо ранги якао додаем мисол. бисёр хуб. аҷиб аст вақте ки ҳар як размовари UFC як репсарои муайян ё ин ки мусиқачии муайянро гӯш мекунад. барои ман ин маълумоти аҷиб аст. ман ростӣ намедонистам инро. ташаккур мегӯем. ва боз киро дигар, яъне поп мусиқӣ киҳоро номбар карда метавонед шояд? аз тоҷико? албатта. аз тоҷико ман ҳамаро гӯш мекунам. тамоман ҳамаро. ҳамаро. ягон номи ҳамаи сарояндагонро номашонро яъне тасаввур кунед ки мо аллакай талаффуз кардем. ҳамин тавр ҳаст? саломат бошед. чизе ки дар шумо фикртон омад, фикр ки ман гӯш кард. беҳтарин. ман намедонистам ки яъне размоварони тоҷик ин қадар ба истилоҳ меломан ҳастанд, яъне мусиқи зиёд гӯш ман мекунанд. шеърои пешинаро хеле дӯст медорам. мисол шеърои пешина дар шаҳрҳои ғарибӣ ки бисёр мегардем, шеърои пешинаро гӯш мекунем. кайфияти хос дорад на вақте ки дар ғарибӣ боз сурудҳои тоҷикӣ гӯш мекунед. ман ба фикрам ҳамон маънои онро дучанд ё ки сечанд мекунад. бале. саломат бошед. суҳбати шуморо бо блогери гурҷии вату тамошо кардам. ростӣ забони англисӣ шумо бисёр хуб менамояд. он дар болои ҳамон чӣ тавре ки шумо талаффуз мекунед, каме мусиқӣ оҳанг гузорем, агар ба фикрам дар Spotify рақиб намемонад дигар. ва дар маҷмӯъ шумо забони англисиро дар Тоҷикистон омӯхтед ё ин ки дар Амрико сафар карда, яъне вобаста ба таҷрибаву мушкилиҳо? якум буд ки ба Амрико рафтам, дар оҷо ягон забонро намедонистам. ман дар мактаб ки нахондам, вақте калон шудам, ҷои худам фаҳмидам ки ман хеле хатогии калон кардам дар зиндагии худам. ин якум хатогии калон буд ки ман забони англисӣ, забони русӣ ё ки дигар забонҳоро нахондам, аз ёд накардам. вақте ки ба шаҳри ғарибӣ рафтам, дар ман хеле душвор шуд, хеле қиин шуд ки ман рӯзе мешуд ки фақат мерафтам, медрондам, аз ресторан як чиз заказ мекардам. яка буд, номаш айди, меомад мегуфт ту ягон чизга намехӯрӣ, фақат дар сари ман як чи буд. баъд аз он ман уже фикр кардам ки ман бояд ёд гирам. ва чӣ кор мекардед, яъне дар рӯзҳои дигар дар Google Translate ба забони русӣ менавиштеду тарҷума мекардед онро? бисёр вақт то ҳозир бисёр чизоро ки ман ба Google менависам, мехоҳам ки як бор фаҳмам ки мисол ҳамин гапи ман, ҳамин фикри ман хато аст ё ки не. бисёр ҳамин корро мекунам, аммо ҳаракат мекунам ки якум фикри худамро дар Google нависам ки бинам ман дуруст нестам ё не. ва умуман дар андешаи он ҳастед ки шояд як курси муайян харид намоед, каме кор кунед, чун оҳиста оҳиста мо боварӣ дорем ки корномаи касбии шумо боз ҳам яъне шуморо яъне рӯзҳои хуб дар пеш интизор ҳастанд. суҳбат бо агент, шояд суҳбат бо рӯзноманигорон баъд аз ғалаба, албатта яъне зиёд имкониятҳо мешаванд барои шумо, то ин ки боз ҳам чун шумо муаррифгари халқу миллати тоҷик ҳастед, албатта бо забони англисӣ хубтару беҳтар суҳбат кунед. ин корро ки ман кунам агар хеле хуб аст, лекин ки ман шаҳри Амрико мерам, як бародар дорам Фаридун Саидов, вай ҳама корро аз тани ман мекунад, барои ман хеле сабук мешавад. аз рӯи ҳавои ман
انگلیسی نمیخونم. فهمو بسیار عجیب. اکنون اینجا من بشار هستم، چیزی گفتن چیزی الوه کردن با فکرم اینجا اکنون موافقت نمیکند. و یک سوال دیگر، چطوری که ما در نوارهای اینستاگرام شما میبینیم شما پیراهن کلوب فوتبالی ریال مادرید رو به بر میکنید و اون رقم 9 هست. این با چی علاقه‌مندی دارد؟ چرا ماست رقم 9؟ ما همه رقم‌ها رو ریال مادرید و فوتبالکش رو دارم، مایکش رو همه‌اش رو دارم. همش گفته یعنی از 1 تا 23 یا که از 1 تا 77؟ نه بسیار مثال ایگروکایی که هستن نامشون کمتر بالا است، همون ایگروکا رو همش دارم. یعنی رقم 5 زیدان 100% شما دارید؟ زیدان دارم، جود بلینگهم 90 دارم، بنزما دارم، راول دارم، رونالدو دارم. واو، همه رو دارم. از سالهای 90 تا حاضر همش هست. یعنی شاید پیراهن یه رو نباشد، شاید پیراهن یک چند فوتبال بازیگر نباشد، اما روبرتو کارلوس رو با فکرم دارید؟ روبرتو کارلوس نه. انا این الکی مارسل. مارسل خوب است. اکنون با فکرم بیشتر تکیه به فوتبال بازون جوانتر کرده اید. یعنی فهمم. سرخی راموس. نه پپی ندارم، فکر یک چند ایگروکایی که هستن ندارم، لیکن بسیار ایگروکایی که بدیل هستن و دارم. زیدان هست، جود بلینگهم نمره 5 دو تا. نمره 5 با فکر شما نمره 5 بهتر کدام است؟ زیدان 100% این سوال البته احتیاج به اندیشه زیاد ندارد. شما همچنین یک شخصی که در پشت صحنه قرار دارید، بیشتر گپ سر دانا وایت حالا می رود. در یک از نوارهای اینستاگرام ما دیده بودیم چطور حبیب نورمگомедов الکی از UFC برآمده بود، حتی باخت نکرده باری هم، و در یک از همون صحبت ها بیرون از هشت کنجه، بیرون از اکتاگون، دانا وایت گویا کوشش کرده است که حبیب رو به لیگ برگرداند به UFC. او چنین میگه اگر در UFC باقی میموندی حالا تو در هشت کنجه بودی. یعنی چنین کوشش میکند که جنگاوران رو از لیگ یعنی بیرون نکند، اونها رو در لیگ نگاه دارد. و چنین صحبت ها شاید شما با دانا وایت داشتید یا اینکه شما صحبت دانا وایت رو دیده بودید که البته کوشش میکرد که رزمکاران رو از لیگ یعنی در لیگ نگاه دارد؟ نه، من یکم بورش ندیدم. یعنی در مجموع در مسئله مولیوی دانا وایت بسیار سخت کوشش میکنند با فکر ما. شاید مولیوی برای عروض چی بچه فکر ما در نظر دارم، یعنی جنگاور که در لیگ باقی ماند این البته در مجموع یعنی صحنه های کلان، پوستر های یعنی عکس های زیاد آماده میشوند که البته این باز هم سبب میشود برای باز هم فروختن زیادی چیپتا ها، درآمد ها از تماشابینان، پی پر ویو میگن و دیگر یعنی امورها. فکر میکنم نه، برای که روز به روز نفرای نو پیدا شدن، چه جنگاور رو هم مثلا نو پیدا شدن، همچون رنگی فوتبال رونالدو مسی پیش زیدان بودن، پیدا شد رونالدو مسی، بعد از اون پیدا شد 3-4 نفر دیگه بود، وینیسیوس، بلینگام، اون شخصانی که ما گفته بودیم. بله درست. خیلی جوانایی که بو نو در مارکتینگ هم اونجا ایو خوبتر هستن چه وایو. در مورد نگاه داشتن قهرمان ها شما باوری ندارید که یعنی دانا وایت کوشش میکند که اونها رو نگاه دارد در لیگ؟ فکر کنم نه، همچون رنگی لگند ممکن که یگان پروگرام یگان شاید فایرات کند. فهمو. تشکر. و اکنون در انجام برنامه میخواستیم تمنیات شما رو با رزمکارانی جوان بشنویم. چی باید کرد تا اینکه در لیگ UFC رقابت داشته باشی؟ چی لازم است؟ شاید یک توصیه از شخصی تخصصمند آنها گرفته میتوانند. ما فکر میکنم که همه وقت در خود باوری داشته باشی، باید که چی سلی هست حرکت با پیش، باید دلشی باید درس خونی حرکت مشق کنی. البته شنوندگان عزیز، درس خوندن حتمی است. این رو من نه بلکه رزمکار UFC موین غفورов میگه سپاس میگم، اما این انجام برنامه نیست. ما رو بلیت سالها انتظارند و آماده باشید. درخشته میکنی؟ نه الکی موین غفورов رفتن میخواد. آماده هستید؟ بله. آغاز میکنیم. با تاجیکان امریکا آشی پلاو پخته اید؟ نه. شان عامل خودی حاضر رقیب شما اعلان نمایند مقابل او به 8 میبرید؟ بله. نواری محمد نعیمов با نام مزم نبود در اینستاگرام تماشا کردید؟ بله.
ба фарзандонатон иҷозат медиҳед ки ба варзишҳои навъи муҳорибавӣ раванд? Гӯштин, дзюдо, самбо, варзиши омехта? бале, мошини худро таъмир карда метавонед ё ҳамеша усто меҷӯед? не метавонам. ош ё ин ки хуртоб? Хуртоб, мерседес ё ин ки бмв? Мерседес, самбо ё ин ки ҷиуҷитсу? самбо, of course. саломат бошед. ташаккури зиёд. бисёр як суҳбати самимӣ доштем бо размовари UFC муҳаммад неву балки муин ғафуров. дӯстони азиз, ман намедонам баъд аз ин барнома чӣ тавр то ба хона мерасам, аммо сипос мегӯем ба муин ғафуров ки вақти худро дариғ надошта меҳмони радиои Азия плюс гаштанд. дар мавҷи 107 FM бисёр суҳбати ҷолиб доштем ва ташаккур мегӯем ки дар барномаи имрӯзи мо иштирок кардед ва муваффақият дар муҳорибаҳои ояндаи шумо хоҳонем ва мо боварӣ дорем ки ҳамеша сарбаланд мешавед, ҳамеша хушбахт мешавед ва парчами тоҷикистонро баланд бардошта бо як ифтихор мегӯед ки тоҷик ҳастед ва чӣ тавре ки мо медонем шумо ҳамеша ин корро анҷом медиҳед. сипос мегӯем барои муаррифӣ кардани халқу миллати тоҷик. ташаккур ба шумо раҳмат ва чун ҳамешагӣ мегӯем ки дарҳои радиои Азия плюс ҳамеша барои шумо боз аст. шумодам раҳмати калон барои фард кардагӣ. саломат сарбаланд бошед. шунавандагони азиз, барномаи роҳатбар ба анҷом мерасад. ман низ ба монанди муин ғафуров меравам. акнун танҳо рӯзи душанбе бармегардем то ин ки боз ҳам суҳбати ҷолиб дошта бошем аз рӯзи душанбе дар барномаи роҳатбар дар мавҷи 107 FM радиои Азия плюс. ба ҳама хайр, шоду пирӯз бошед. ба варзиш машғул шуданро аз хотир набароред.